دوستانی عزیزی من، روزی همتون بخیر و شادی باشد. خوش آمدین همه کسا подписчикои пешина ва нав, همه کسا خوش آمدین. دخترو یک صبح ابرناک، صبح بعدی کمتر باران باریدگی خواستم برای شما یک نوار کنم، پیشکش شما کنم. در خانه گرم که ششتا پزین شیرینی با لذت همراه ما باشین. دخترو کسی که دستگیری میکنه هزار رحمتی کلان برای لایک و برای دستگیریتون. لایک فراموش نکنین دخترو. لایک شما که میمونین مود پول نمیتیا، فقط پیش روی کانال ما میباشد. دخترو ایجاد ما کوفه تیار کردستم صبحانه که با لذتی همه وقت тест тайёр тахбирони осонак. Ман медонам ки подписчикои ман ҳар давлат нигоҳ мекунанд ки дар давлатҳои шумо истодагӣ ҳозир айни ҳол зиндагӣ дорен. ҳаво чӣ хеле духтаро? Комментарияда интизорум шумора. духтаро ҳамин эрсақама пеш вақт медонистама, лекин дар бораш маълумот надоштам. барое ки як шиносмон кор мекардак, ҳам маоши баланд мегирифт. ман намедонистам ки ҳаваи эрсақда кор мекарда, ширкати эрсақда. аллакай мефаҳмам ки ҳаваи ширкати эрсақда буд. ҳаваи чанд сол пеш буд, ҳам муваффақ шуда буд. не ки тоҷикистонда ҳама намедонистаг. ҳисоби ки интернету нав ҳозир пешравӣ шидестай, мардум аллакай ҳама ширкатҳоро фаҳмидестиянд. ин ширкати эрсақда ман маълумот гирифтам, беҳад зур будай. ҳамин 6 мода иҷодам як бор харид мекарда, ҳар рӯз хариду фурӯш надошта, лекин одамое ки ман мешиносам аллакай дариҷа муваффақ шудам. ба лидерӣ буромадаган маош гирифтестиянд. ба наздики як шиносам дар муҳлати тез 50,000 рубл гирифт. духтаро 50,000 рубл дар як моҳ аллакай гӯй ман мешава. барое ки меҳнат кард, кор кард, дар як моҳ маош да буромад. шуморо ҳам метонен духтаро. ин ширкат медонен чӣ хелай расход надора, балтон намесӯза. ҳама гиёҳие, ҳама ами алафиқати дору тайёр кардагия барои кирма резонда. дар рӯ ягон доғ мемона, ягон доғое ки баъди донача мондагӣ ҳамаша меравона, таҳти рӯра хушрӯ мекуна. харобшавида доруҳош гарантияш қатъия хароб мекуна. барои ҳомиладоршавӣ ҳама намуди доруҳо дора духтаро. номерои рӯи экран да Шаҳнозада муроҷиат кунед. Шаҳноза як наставнике ҳаст ки айнол шуморо ёрдам мекунад духтаро. номеришон дар рӯи экрана бо тӯҳфаҳо дода мешавад. группаи Шаҳнозада кадом пеш рава чала дода мешавад духтаро. муроҷиат кунед номеришда. дар ин ширкат ҳатто ҳаҷи умраро мекунанд духтаро. телефон, соковижималка, падаркаҳои бисёр дора. барои ҳамон номерои Шаҳнозада муроҷиат кунед, кора пеш барен. ана тайёр мекунем достони азизи ма. трайфл, пирожный трайфл. ба мо лозима 4 дона тухм, сафеди зарди як ҷоя, 1 қошиқ чаразрихли тел, 5 қошиқ шакар, 5 қошиқ орд, 1 пачка какаваи кент. нишон метиҳем ҳоли какаваи кента, аммо 25 грамма як пачкаш духтаро. агар россияда бошем бо хай какавое ки шумо медонен кадомиш нағзай, 2 қошиқ андозем басай. 2 қошиқ какавада ҳами хушрӯ шоколадӣ мешава. аввал шакара бо ҳамроҳи тухм кам-кам шакара меандозем, ба миксер лад мезанем то анам хел сафеди объём доданаш. вақте объём дод тамом, дигарша бо лопатка давом медиҳем. орда ҳатман ба элакча безен. 5 қошиқ орд бо элакча мебезем. ба мисли соат мекобем духтаро. ба мисли соат ба як тараф мекобем. разрихли тилам ҳамроҳ мекунем. дар даруни ҳамин орд ҳамроҳ кардагием. аллакай 1 қошиқча разрихли тил. духовкаро пешакӣ гирён кунен духтаро, гарм шудан гира. вақте мекобем орд ҳал мешава. баъд як какаварам қатъи орда якҷоя ҳамҷа ҳозир духтаро. боқимондаи орда даруни ҳами элакчай якҷоя бо ҳамроҳ кардем, кофтем. баъд охирда 1 қошиқ равғани алейна, ми равғани растанӣ чӣ хеле ки боша, 1 қошиқ ҳамроҳ мекунем, мекобем. камтар ҳами тестамон маслини шава, бо мулоимтари хушрӯ мебиёя. анамиқа рецептиш ҳамихела дар писани менависем духтар рецептша. осонакай тест тайёрай. аҷоиб бисквитиш хушрӯ мебиёя, пузирокдори нежни бисквитиш мебиёя. бо нишон метиҳем, хитон мебинен духтаро. дар ҳарорати 150 духовкара монем. байни духовкада тагу тор гирон боша. конвексияра вентилятора гирон накунен. бисквита вентилятор гирон намекунанд. ҳамун вентилятор конвексия мешавад духтаро. фақат тагу тори духовкаро гирон кунед. гарми ҳамун духовка пешакӣ бояд боша. баъзеҳо духовкаҳо ҳар хеле савол мешавад духтаро. хай бинен шумо ҳар кас бояд духовкаи худша буфаҳма. бинен ки тагиш хушрӯ намепазад, дар вай бисквит накунен ки объём бояд ҳамун гарми аз таг боша, объёмаш баланд мешавад бисквита. иҷода ман ами қаймоқи сметаноҳие ки ба мисли қаймоқам 25% ай молочный радост истифода мебарам.
бо ҳамроҳи камтар шеф дука доштум духтаро камтар 200 грамм буда морозилник монда будам ҳамун шеф дуката бо ҳамроҳи вай шеф дукат пешакӣ задагӣ буд бо шакар духтаро ай зиёти крем буд монда будам морозилникда ҳеҷ кор намекунам барое ки вай маслини креме вай долго хранид мешада морозилник мондагиш будам да контейнер буд 200 грамм буд гирифтумша бо ҳамроҳи анами қаймоқи молочный радост ира свежи мегирем 25%аша якҷоя када бо миксер лад задем ҳам ба мазаҳак меша и варианда баъд уқа сахти бад намешава ай ҳисобе ки иҷа қаймоқ вабше и қаймоқ сахт намешава қаймоқи 25%. якҷоя кардем мондем тайёр кардем инам хиба мисли чоркунҷача кардам мемонем бисквита реза мекунем ба корча майда резаш кардам баъд банан начинкашда олуча хоҳен ягон начинкае ки чизе ки шумо дошта бошен мешавад духтаро малинай бо ягон чизи дига ма олуча замараживани кадагӣ будам доначаоша гирифта будам бе донаҳай анаҷада банану бо ҳамроҳи олуча десерда ҳамроҳ мекунам начинкаш баъд сочни хушрӯ меша олуча соки хича мебурора кремо ха бениҳоят креми воздушни ба мисли мороженое омадагия ина крема бинен хеле кремон необычне баъд и тез питаться мекуна креми сыстар креми сахт ба мисли кремои творожный сир боша кремои инаи шеф дукат ё сахтак боша дамобайни торт ягон чиза питаться намекуна майҷа ки сметана 25%ра ҳамроҳ кардам ба мисли қаймоқай мазаш вай барои ҳама питаться мекуна и десерт ай хеле сливки шеф дукатш бисёр боша питаться намекуна вай маслинияй ҳам хел ба места болои ҳамун любой чиза ба мисли дилала бори хеле намекаша бисквит намегира худашда болоша чӣ ороиши хоҳен духтаро бикунема шоколадни глазур кардам хоҳен ҳамун мевара болошта бумонен хоҳен шоколад бирезен тёрка кунен донагӣ ягон чормағз майда кунен писта вариант бисёрай духтаро ина беҳада пирожни болаззатай да ҳавои сард мешинен тайёр мекунен ҳамроҳи фарзандо шавҳаротуна хурсанд мекунен ин рецептҳои ҳамаш оддияй баҳри шумоай дӯстони азиз қадри канала бидонен дастгирира фаромӯш накунен вақти шумо дастгирӣ карден ман видео тез мекунам кӯшиш мекунам ки тез видео шава шумо дар зимистон тамошо карда ҳаловат барен духтаро румтури кухнира ба наздики чанд кас навист ки кухнитона якбор румтур кунен лекин кардагӣ будам моҳи март буд ё апрел буд карда будам духтаро румтур бо хостим як бори дигар румтур кунам ба хоҳиши шумо барое ки ман мебели нава часпондум барои ҳамея гуфтам якбора румтур карда нишон диҳам духтаро и тарафда ман навор мекунам ҳама вақт ҳозир наворро тайёр кардеста будам бояд барои шумо сиёмка мекардам и тарафи дигада мо мебел надоштем мебел кадагӣ набудем вақти ремонда анами мебела нав кардем фақат мегуфтум ҳоли шава духтаро нишон метиҳам и тарафша ина тайёр кардем мебелам шудак аллакай ҳамаша сери кардам и тарафа столешницашам сери однотонӣ кардам барое ки нахостам глянцеви шава столешницаш барои иҷода ман ҳарчи болошда мемонам ҳами як тарафи об тарафи ҳами умивальник газда глянцеви нағзае ки сраза пари тоза куниш осонай мебелои ма глянцевия духтаро баъд ҳами поён шкафчикора матви кардам барое ки ҳами ду шкафчики поён калонай тамом дигар шкафчикош ҳамаш глянцевия иҷа барои ҳами даруношда чизои кухнира мондан баъд болошда ягон чиз мемонем удобния золатуна мекунам ҳами болои ҳамида мекунам мада удобне мешава иҷаи стаканчико ай хитой омадай ҳам хеле як гуфтум нишонтон тием духтаро ҳамиёра нав заказ карда будам охири наворро тамошо кунед распаковкаи хитоя барои шумо пешкаш мекунам ма совети дӯстона подписчикои азизи ма кадоме ки ина медонам ки занин ҳаматон ҳамин мебел кардистен вақти кухняда мебела ҳатман ду тарафа боша кухни калонам боша ду тараф бикунен мақсад чӣ хелай кухниҳое ки 5 метр боша хай як тараф да кунен меша бо ягонта шкафи калон кунен барое ки сад ами шкаф бисёр боша барои зан камай пасу доомона ҷобаҷо кунишда ками бадай шкаф айма кухни майда буд ду тараф кардам баъзеҳо се ба се кухнишон метунен шумо ду тараф кунен ҳами шкаф бисёрам боша зарар надорад духтаро ҳамаи чизтона дар шкаф ҷобаҷо кунен кухни порядка метова ҳозир ман ҳамиду шкафи калон да ҳамиқа чиз монда и то бо ҷо монда барое ки шкаф нағзай порядкада беҳад чизи хубай духтаро ина борои ма омадай борои хитои заказ кардагим омадай ҳозир распаковка мекунам духтаро тамошо кунед
чӣ омадай ҳозир. Замиша просто ҳуи кадам дидам, гуфтам чӣ боша ки перчатки бидай духтаро. Перчатки барои Зайнаба кардам. Инамира арзон кардам. Примерно 7 сомон, 8 сомони худмон буд. Инами перчатки 7 сомон ба фикрам буд. Хайна 8 сомон груби гӯем нархша. 8 сомон да амира заказ кардам. Хай весиш кати мумкина 13 сом шуд. У қалазбинам нестай. Перчатки ра кардам. Баъд иҷода инаи барои асалгирӣ дута кардам. Духтаро набинен чӣ чизи зур асал мегирӣ ко. Дутай кардам. И 10 сантиметраш буд. Унҷа чанд размер буд, ман 10 сантиметраша кардам. На 10 наистаги даже. Ай кардам. Озид распаковка мекунам чизе ки ман намедонам ёш чиям. Ҳама касам мебинем духтаро. Ҷа бо пакета буда. И чизи буда ки ду пакетае. Чӣ чизора ко хушрӯ мебиёранд духтаро. Ва духтаро дутай хали падарка мондиян. Агани итариё ман намедонистам дута мондиян. Дидан чӣ упаковка ра хушрӯ кардиян. И барои Мадлениай. Барои бинем Мадлени пухтан. Қолабахшай. Ина қолаби Мадлениай. Ина дай пичони Мадлени мепазем. Резиновия ина духтаро. Дутам халия яхела. Духтаро ина. Нами ду қолаби кулинария кардам. И размери калонша кардам ки Мадлениё калон боша. Ҳар як чизи мехаридаги размер дора. Ҳам иҷаша нишон метиҳа, ҳам иҷаша мега, ҳам иҷара. Лекин да падарак иёра гуфтагӣ набудан. Анами шотичкора падарак да гуфтагӣ набуд. Иёра хичон амха сюрприз рӯй кардиян. Барои ки ай магазини мо харидорӣ кна гуфта ина Мадлени калонуша кардам. И беҳад пичониёи французки мешава. Ина шотичкоҳош хай насбо ягонша дар ко мешагани дорем хали чиза бо просто и падарак одама хирсан мекуна. Духтаро дидем. Ана коробкара мебинем духтаро. Ма бор бисёр кадагим ба фикри ма ҳамашона омадагиай як рӯза кадагим ба ҳар ҳол. И листа уже ма фаҳмидам. Ма лист кадагим духтаро. Листа мен чида коробка омадаги пачак нашава агани ба ҳар ҳол. Дай ма дигар ҳайҷон канда шудасам. Иштам бойна ҳам хали падарка мондиян. Иш бокам та дигар хел. Хали шотка мемондиян ҳама да падарак. И барои бая. Ина духтаро сметаник мекунам. Асосан сметаник анам хали чиз да бояд кунем. Хали қолабак да кунем. И ба чӣ нарзиш да чӣ духтаро. Тагиш ҳуй меша. Ам хали снимар мекунем сметаник то на ҳуй меша тез да удобния. Ям хали ба қувватаки хушрӯак. И размериш 24 буд. Ира 24 шакадам будам. Хушрӯак средний размер сметаник ба нофи пай ба ҳами мекунам. Ина духтаро бо ишам и медонем чия вали ира ма проба мекунам духтаро медонем и қатӣ чӣ мекунем зволара тунук мекунем угро бори мебирем намиха мебирен ша ихе боша ихе мебирен угро бори мебирен тайёр хали қад намекунем зволара намиха бридан мегирен удобни чизи дар кори мана махбул шуд як бор проба кунам гуфтам ба ичхе мешава кори осон мекунам агар просто тхм қатиам звола гирен духтаро аҷоибот угрои сар дастаки тайёр мекунем духтаро ишам қолабай инам қолаби чия и нокай духтаро и суфле баи мус тайёр мекунем мус қолаби вай мешава нок ранги нок мебиёяд ин мусиви вай мешава да пирожный духтаро ай заказ кардам ҳамира да коробка мондиян хушрӯ омада мада расид ба ҳар ҳоле ки резина и ҳичи намеша лекин қадр карда чизои одаморо хушрӯ мерасонанд духтаро ина иша мебинем духтаро медонем и чия и 4 размер шама кардам уҷа меша ки як размер шакнен уҷа меша дута шакнен не ки ман ҳар 4 шакадам и олуча ҳами донара буроварда накай мисол ман сева ба ини мекунам сева хай мобайниш мегирам полни дона ва донаошам мегирам бедона мемона
тозакунаки севай. Иша олуча мекунем. Бо ин якамта калон ша бо ягон меваи дигар донаша тоза кардан. Барои ки олучаро ман замараж ва бисёр мекунам. Донаша тоза кунда и удобнее. Айҷа буроям меғалта тез тоза мекунем. Ман ҳамин чортагаша кардам ки штоби ҳама размерша дошта бошам, танқисӣ накашам барои дона тоза кунӣ. Чизе ки занакода дар кори чизае. Духтаро иҷа шарф кардагиам. Кӯдакода шарф кардам. И медонед чӣ хеле шарфай. Ягон либосе мепӯшам ки кӯдако хеле гарданашона маҳкам намекунанд. Баъд ира болошам хеле мепӯшам, как будто ки свитер пӯшидагианд. Гарданакошон гармак мераванд мактаб. И ду цветш буд. И хеле меша ки акция меояд, ҳар душа гири скидка мешавад. Ман дута гирифтам. Бо цветоша худат вибр мекунӣ. Ман ҳар ҳамин цвета вибр кардам. Я тоже тёмный, я шуда светлый. Надидена чӣ чизаки хушрӯ ё қимат омадаги нестанд, ё ҳамин примерно 10 сомон омадаги. Ина духтаро ина ира оз мекушаем чӣ боша. Духтаро чизи шишагира бинед чӣ упаковкаша хушрӯ мекунанд ки нашкана. Вақти бортон мебинем ҷада номи ҳар як одам навистага. Ина ман Сурайё навистага номерои телефонам қати. Барои нами обязательно бояд карго-паргора туғри бояд пур кунем. И бакалай маълумай. Барои ки шишагиро бинед чӣ чизи хушрӯ буда мекунанд ки чот ки биёя мо дастрас кунем. Ман ҳамин ахвол ба заказ кардам духтаро. Ина ишам шишагия. Ина барои кофе хӯрдан ниябич ниякай ай хитой чӣ бе ягон дефект омадаг мода расидаг. Каргои боваринокай каргои ма тез да дастрас мекунам. муҳлати гуфтагишо набуд. И барвақти баъд омадай бурои ма. духтаро кар бинед чӣ бакаланки хушрӯ фасон. Ина кадой мефара курси мада хондан номерои мада нависен рӯи экран да мемонам. Курси арзонай, лекин фақат Тоҷикистон боша выгоднитарай. Россия фақат Москва да нағзай, дига шаҳрожда бо почтакай доставка меша, бо плат немешава. Духтаро ишам ҳам хелай чӣ упаковкаш вай намешкана, чиз шишарам харида метиям. Ишам бакалай. Ма кришкадор кардам ки барои ки кришка кати удобнее духтаро, барои ки маҳкам мекунӣ, рӯш пӯшондаги места. Ишам барои кофе хӯрдан. Духтаро и вай дора бо трубочка дора. Ина трубочкаш. Ина духтаро ишам трубочка дор. Ишам бинем. Ё ручка будай, намхел ду дона ручка када будам духтаро. Ескитка қати буромада буд, ба ҳамин дута ручка рафтадам. Ҳамин хеле хушрӯ рӯй кадиам духтаро. Ина ишам распаковка кунем ба тамом. Духтаро ина хеле сердечкои майда майда мадай махтуб бод ҳам хеле омадаем. Гуфтум я бо сердечкои майдарам кунам. Хеле шоколад об мекунӣ ку хеле тори торда сердечкои майда майда. Баъд сердечкои палон барои мус иш калонай духтаро. Инам қабули ма омадай бо ҳастаи оли биёя распаковка то мекунам духтаро. Инами қачи зозирашта омадай. Ина духтаро бор чизе гӯен мебиёя бехавотир. Номерои рӯи экрани мада нависен. Касе мехоҳад ёд гира бо нархи арзон ёд метиҳам. Бо гарантияш выгоднее бихонед барои худтон ҳамаи чизи кулинарияи кӯдакода ҳамаи чиза заказ карда метонед.